Инак салом алейкум дӯстони гироми қадр. Имрӯз дар барномаи савол ва ҷавоб бо акаи Чирдак чӣ чавре ки шумо мехостед мо инро кардем. Ассалому алейкум. Алейкум салом. Салом подписчикои азиз, ман бо шумо ҳастам акаи Чирдак дар барномаи савол ҷавоб. Хуб, шурӯъ мекунем. Бале. Давронов 0208 савол доданд. Акаи Чирдак, у вас есть отношения с кем-то по-настоящему, то есть любовь? По-настоящему любовь есть, отношения есть бо падару модар, бо семья, бо хонагӣ. Ишқ меҳру муҳаббати ман, ишқи ман фақат падару модар, семья и кори худам. Яъне шумо арӯс надоред? Арӯс дорам. Хай, ин ишқ ошқӣ нест? Не надо всем сказать. То есть счастье любит тишину. Давом медиҳем. Феяча пурсиданд, видеоатонро чӣ хел придумать мекунед? Феячаи азизи ман, видеоҳома местам, сценария менависам, бо кофе мехӯрам, берун мебурам, прогулка мекунам, свежий воздух, свежие мысли, бо придумат мехе дастар ҳар идея мебирам. Хуб, як одам Хоҷараҷон се дар як ҷо не дар се ҷо навистанд. Агар ки шумо хоҳед ман мехонам. Навистанд ки бачае роли духтаре бозӣ мекунӣ, ӯ болае, и дунё арзиши и қарора надорад. Ягон кори дигар да қушӣ шав. Ҳамаи барноматонро тамошо кардам, фикр кардам, гуфтам ҳамин бача да ҳамин касб намега. Ай ман хафа нашавен. Ҳамчун як дӯст гуфтам шумода. Шумо чӣ гуфтанӣ доред ба ҳамин подписчикатон? Ман аз шумо вообще хафа нестам, нороҳатам нестам даже. Ба ҳар як инсон кори худаш, рафтори худаш, характери худаш ба ҳар як инсон худашда мегӯяд чиз. Одам ягон одам беизян, бехатогӣ, бе ягон. Рост мегӯяд. Ман фикри шуморо фаҳмидам. Ба фикрам подписчикорам фаҳмидам. Акаи Чирдак, як савол аз худам. Аз худам? Гӯш Шумо мекунам. ба подписчиконатон ягон чиз ваъда карда будед? Ягон чиз мисли ман подписаться мекунам ба шумо? Баро ки инҷо айбер гуфтани як одам навистааст, чӣ ба мара подписаться накардӣ? Баъди ҳамин барнома обязательно подписаться мекунам. Хуб, Шаҳноза 6113 читар саволи бемаданият навистааст. Ты чӣ бара бахшиш? Чӣ ба ман ранги ҳамин хели одам ҳастам? Ман ранги хели одамо нестам. Просто у меня как сказать? Шумо нақш мебозед. Вақте ки бисёр дар ҳамин соҳаи Ин як процесси корӣ мебошад. Шумо метавонед take your time кунед, фикр кунед. Яъне мо сар кардем англисӣ ҳарф занем. Инҷо боз як саволи дигар. Ба вай савол мо бармегардем. Империя Хӯрем савол додан, какие языки вы знаете? Какие языки я знаю? Я много языки знаю, не буду. Бахшиш акаи Чирдак, ман метавонам худам ҷавоб диҳам ба ин савол. Бале. Чунки ман дӯсти шумо ҳастам, ман шуморо хеле хуб медонам, бале? Бале. Империя Хӯрем, акаи Чирдак бисёр забонҳои зиёд медонад. Неандертальский, Homo sapienский. Хеле зиёд забон медонад ки ҳозир агар фикр кунад ба шумо наметавонад ном бар карда, барое ки дар як майна якчанд забон микс мешаванд, баъд ин осон нест. Барои ҳамин қа Забони нав пайдо мешавад. Забони нав пайдо мешавад ки шумо намефаҳмед. Барои ҳамин қа донед ки акаи Чирдак хеле бачаи умне мебошад. Хуб, саволҳоро давом медиҳем. Меҳробшоҳ 8 навистааст, ки ва барои чӣ шуморо акаи мазам мега? Яъне вкус. Вкусный? Вкусный, мазам. Ман намефаҳмам ин чиз маъно дорад. Уже ман фаҳмидам. Акаи мазам фақат худаш мегӯяд. Яъне меҳробшоҳ ҳозир ба худашон хайп, яъне реклама карда истоданд. Хеле хуб, хеле хуб. Умный человек. Но умных никто не любит.
хоб мусулманка менависад. Агар шумо роли духтарони чӣ хел бозӣ мекунен, ягон апатон ёрдам медиҳа, беҳад хандовар, зури бад мекунен. ягон апа мада ёрдам намекунад, наоборот дар хона апаҳом, модарам, падарам пеш аввал против буданд, ки ман ҳами раҳи санъата рафтам. До ҳозира противан, ну хай со времени всё это проходит, ҳеҷ ка ёрдам намекунад. Это ин талант аз хурдӣ дамавад. Дар ин ҷо умникҳо зиёд шуданд. Раббонӣ 17 менависад. Чӣ ба видеои сӯз накардӣ? Обязательно дар оянда, дар рӯзои наздик видеои нағзм, видеои созм, видеои зурм ки Бахшиш, акай чирдак, агар дар сериали туркӣ ягон фарзанд таваллуд шавад, номашро албатта Раббонӣ монед. майли Фикр дар кунам- видеои наздик хеле шавқовар аст, фикр дорам. Закиябону 55 менависад. Пешравитонро хоҳонем. Бисёр видеороликҳои хуб. Тез анами хел видео буроред. номаш чӣ буд, никнеймаш? Закиябону. Закиябону, раҳмати калон барои дастгирит. Обязательно видеои нағз дар оянда иншоалло мешавад. Рамазонов 7000 менависанд. Ин савол хеле актуаль аст. Шумо чанд сол доред? Шумо чанд сол ҳастед? Бисёр касо дар эфир, дар комментария, дар личка менависанд, ки яка шумо чанд солаин. Подписчикои азиз, рӯзои наздик не, баъд аз 2 моҳ шумо обязательно мефаҳмед, ки ман чанд сола ҳастам. Хуб, Маҳина 7 менависад. Сколько тату есть на теле и где вы их набивали? Шумо метавонед нишон диҳед? Сколько тату у меня есть? У меня только 2 тату. Вот здесь и вот здесь. Иёра ман фақат дар Тоҷикистон кардам, и значенияи хела головокружительный дорам. Хеле чуқур. Хела чуқур. Нурова савол медиҳанд. Ака, шумо ҳам видео мекунед. Ҳамин видеоҳо бо случайно аз зиндагии худтон набоша? Аз зиндагии худам нестем, но хай мумкин 5% ё 4% аз зиндагии худам бошад. Тоҷикони мон менависанд. Шумо чӣ гуна ба ансамбли бачагонаи Лола рафтед? Чӣ гуна ба ансамбли бачагонаи Лола рафтам? Соли 2012 буд, ки дар чорабинии давлатӣ арчаи солинавӣ президентский ёлка дар цирк будак. Ҳамонҷода бо ҳамроҳи худораҳмати устод Сайдали Гадоев шинос шудам. Вай маро гуфт, ки Даниёд хела зурай, биё ба ансамбли бачагонаи Лола. Хуб, савол ҳам нагӯем, як пожелание гӯем мешавад. Лолоҷон навистанд. Дӯсту дорум ҷони апа, фақат пешравита мехоҳам. Апаи Лолот, love you, мои чирдак. Раҳмати калон апаҷони ман. Манам мехоҳам, ки дар зиндагӣ ту ҳама вақт бурдборӣ боша, пешравӣ боша, ҳама вақт хушбахтита хоҳам. Ҳеҷ вақт дар зиндагӣ рӯафтода нороҳат нашавӣ лолоҷон. Саволи охирон аз худам. Майлиш, гӯш мекунам. Ты меня любишь или Лолоҷон любишь? Я всех люблю. И тебя вообще-то очень. Я тебя тоже люблю. Ты для меня самая родная человек. Ладно. Азо раҳмати калон барое ки аз аввал то охир тамошо кардед. Фикр дорам, ки лайк бепул аст. Бале? Просмотрам бепул аст. Комментариям бепул аст. Шумо метавонед бо самолётик ба дӯстонатон равона кунед, дӯстоне ки мешиносанд чирдака. Самолётикам бепул билет намехарем. Барои ҳамин чӣ хел ки метавонед дастгирӣ кунед, дальше больше чӣ хел гуфтанд. Ташаккури зиёд барои диққататон. Ташаккури зиёд. Бо дар барномаи оянда, дар барномаи наздики вомехӯрем. Хайр дӯстони азиз.